саҳмдорони кооперативи тиҷоратии Мирзоалӣ Вайсов аз ғайриқонунӣ гирифта шудани заминашон шикоят доранд. ҳоло баҳс сари 58 гектар замин дар ҷамоати сари хосори ноҳияи Балҷувон меравад. соли 2018 ҳукумати ноҳияи Балҷувон ба Илҳом Шералиев ҳуҷҷат таҳия намуда заминро ба ӯ додааст. Илҳом Шералиев дар ин заминҳо хоҷагии деҳқонии Илҳомро таъсис додааст. аммо заминдорони кооперативи тиҷоратии Мирзоалӣ Вайсов ҳуҷҷатҳои Илҳом Шералиевро ғайриқонунӣ медонанд. баҳси дар 2022 омадем гуфтем ки сини аммо Шералиев Илҳом ки ами хоҷагии та каракусуни хай гапой бемаъне гу хай кош мунсифати чи нестай ами баъд додем дар каруксай вилоят додем каруксай вилоят санҷиш кард нисбати хоҷагии Шералиев Илҳом дар ҳақиқатан ғайриқонунӣ биромад. тибқи санҷиши раёсати агентии зидди фасод маълум шудааст ки ҳуҷҷатҳо бо роҳҳои ғайриқонунӣ таҳия шуданд. дар натиҷа нисбати раиси кумитаи замини ноҳияи Балҷувон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 338 қисми 2 яъне худсарона ишғол намудани қитъаи замин ва 323 сохтакории хизматӣ оғоз шуда ба додгоҳ рафтааст. моҳи августи соли 2024 додгоҳи ноҳияи Балҷувон раиси пешини кумитаи замин Маҳмад Ҳайдархонзодаро ба 5 солу 6 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. дар ҳукми додгоҳ қайд шудааст ки ӯ бо роҳҳои сохтакорӣ ҳуҷҷат таҳия намуда замини шаҳрвандонро ба Илҳом Шералиев додааст. сокинон мегӯянд ки ин кори ғайриқонунӣ ҳаёти онҳоро ба мушкилот рӯбарӯ кардааст. район хаймора дастгирӣ кард, раис ҳукумат дастгирӣ кард, прокурор дастгирӣ кард, коррупсия дастгирӣ кард. суди чи заминсоз 3 сол 8 моҳ айрӯ ғайриқонунӣ будани Шералиев Илҳом бояд Шералиев онҳо суд мекарданд. соли 2023 додситони минтақаи Кулоб қарори таъсиси хоҷагии деҳқонии Илҳомро ғайриқонунӣ эътироф кард. дар пайи ин раиси ноҳия қарорро бекор намуда супориш дод ки замин ба ҳолати аввала баргардонда шавад. аммо то ҳол замин ба ҳолати қаблӣ баргардонда нашудааст. Илҳом Шералиев ба додгоҳи иқтисодии вилоят шикоят бурд ва додгоҳ баҳсро ба нафъи ӯ ҳал кард. протоколи маҷлис пра бекор шудаку дар асоси ӯ қарори ҳукумат мебарад. қарори раис ҳукумата қисман бек 17 гектара ин 17 гектара акадом қисмат нагуфта ки ма кира битум замина намедонам. раҳбари хоҷагии Илҳом баръакс худи заминдорони кооперативи тиҷоратии Мирзоалӣ Вайсовро дар ғасби замин муттаҳам мекунад. ӯ гуфт ки ба ҷуз 20 гектар замин садҳо гектари дигарро ғайриқонунӣ аз худ карданд. дар суоли мо ки ба ин суханаш чӣ далел пешниҳод мекунад гуфт ки ин суханҳо дар додгоҳ садо дода буд. ба гуфтаи ӯ афроди шикояткунанда чун 10-20 нафар ба дари мақомотҳо мераванд, дигар мақомот бидуни тафтиш ба сӯи онҳо қарор содир карданд. ӯ ҳабси Маҳмад Ҳайдархонзода раиси собиқи кумитаи замини ноҳияро ғайриқонунӣ хонд. ё мехезан мераванд 10 нафар 20 нафар ҳатман прокуратура ё коррупсия боваршон мекунад. ҳоло он ки анамира дар санҷиш ягонаш амира насанҷид нагашт ҳамин худ шаба санҷа ки кутр чанд ка замини сода худаш 20 гектар чи дора 100 гектар захват кард худаш 100 гектар айхат кард. ин амира не ки ама кунто ягонаш амира насанҷид ин майнами каришта дар қарорҳои додгоҳ саҳмдорони Мирзоалӣ Вайсов дар ишғоли замин айбдор нашудаанд. танҳо раиси собиқи кумитаи замин муттаҳам шудааст ки ҳуҷҷатҳои ғайриқонунӣ таҳия намуда заминро ба Илҳом Шералиев додааст. бо вуҷуди бекор кардани қарори додашуда ба Илҳом Шералиев додгоҳи иқтисодии вилояти Хатлон дубора заминро ба ӯ дод. саҳмдорон ин қарорро ғайриқонунӣ мешуморанд ва ба додгоҳи олии иқтисодӣ шикоят бурданд. онҳо умед доранд ки баҳси онҳо ба гӯши мақомоти болоӣ мерасад ва адолат барқарор мешавад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Сари Хосор.